салом дӯстон, умедворам хубу тансиҳат ҳастед. дар навори имрӯза оиди зардаҷӯшӣ яъне изжога маълумот медиҳам. дӯстон, наворҳо танҳо барои маълумоти умумӣ додан аст. барои маслиҳат ва табобат бояд ба духтур муроҷиат кунед. зардаҷӯшӣ ин танҳо кислота аст ё бемории хатарнок? ягон бор ҳис кардаед ки дар даруни синаатон гӯё як оташдони хурд даргирифтааст? бисёриҳо дар ин вақт об мехӯранд, ё ин ки сода бо об ё ягон чизи дигаре ки ҳамин ҳиссиёт нест шавад. аммо ягон бор фикр кардаед ки ин оташаки безарар метавонад организми шуморо аз дарун оҳиста оҳиста зарар расонад? мо одат кардаем ки агар зардаҷӯшӣ пайдо шавад, баҳонаи хӯрокҳои серравған ё ин ки хамирӣ мекунем. хусусан бисёриҳо мегӯянд ки баъди хӯрокҳои тезтайёр, яъне фастфуд, ба монанди намудҳои гуногун бургерҳо пайдо мешавад. барои фаҳмидан ки сабаби аслии дар чист, чӣ кор бояд кунед? наворро то охир тамошо кунед, то бифаҳмед ки чӣ сабаб аст, чӣ бояд кард ва аз кадом намуд маҳсулотҳо парҳез кунему кадом намуди маҳсулот истифода баред. дар аввал биёед як дақиқа ба даруни организмамон назар кунем. байни сурхруда ва меъда як сурухие ҳаст. гӯем хато намекунем, ё ин ки дар ҳаст ки онро сурохии поёнии сурхруда мегӯянд. дар ҳолати муқаррарӣ ин дар мисли клапан кор мекунад. хӯрокро ба поён мегузаронад ва маҳкам мешавад. аммо вақте зардаҷӯшӣ сар мешавад, ин клапан нағз кор намекунад. шарбати меъда, ки дар асл як кислотаи бисёр қавӣ аст ва ҳатто металлро мехӯрад, ба боло мезанад. гап дар он аст ки меъда худашро аз ин кислота муҳофизат карда метавонад, аммо сурхруда не. барои сурхруда ин кислота мисли оби ҷавҳар аст, ки пӯсти нозукро месӯзонад. инро дар хотир доред. агар ин ҳолат дар як моҳ як бор баъди хӯроки тез серравған пайдо шавад, ҳеҷ гап не. аммо агар дар як ҳафта аз 2 бор зиёд такрор шавад, пас ин аллакай беморӣ аст. шояд ҳайрон шавед, аммо сабаби ин зардаҷӯшӣ на ҳамеша хӯрок аст. чанд сабабе ҳаст метавонад ин ҳолатро ба амал биёрад. аввал ин ки фишори даруни шикам, яъне вазни зиёдатӣ. аз рӯи вазни зиёдатӣ фишор дар даруни шикам доимо баланд аст. аз ҳамин рӯ кислотаи дар меъда буда ҳангоми фарбеҳӣ доимо ба сурхруда мебарояд. дар занҳои ҳомила бошад, аз ҳисобе ки тифл калон мешавад, ба узвҳои дохилӣ фишор меорад, аз ҳамин сабаб бисёр зардаҷӯшӣ дида мешавад. дуюм, одати пас аз хӯрок хӯрдан дароз кашидан. агар хӯрок хӯрдеду дарҳол хоб рафтед, шумо ба қонуни ҷозиба халал мерасонед ва кислота ба осонӣ ба боло мебарояд. ва сеюм, албатта, стресс. вақте мо асабӣ мешавем, ҳазми хӯрок суст мешавад. хӯрок дар меъда бисёр меистад ва газҳои зиёдатии он дарро, яъне клапанро фишор дода мекушоянд. инчунин якчанд маҳсулотҳо низ метавонанд ин ҳолатро зиёд кунанд. инҳо қаҳва, шоколад, пудина, хӯрокҳои хамирӣ, сигор, нӯшокиҳои спиртӣ. ҳоло дар бораи хатои калонтарин гап мезанем. бисёриҳо мегӯянд, як кошок содаро дар об ҳал куну бинӯш. зардаҷӯшӣ мегузарад. бале, сода кислотаро дар 1 сония мекушад. аммо бадани мо бисёр зирак аст. вақте кислота якбора нест мешавад, меъда ба воҳима меафтад ва барои ҷуброн кардан 3 баробар зиёдтар кислота мебарорад. инро зарбаи баръакс мегӯянд. пас аз 1 соат ҳолати шумо аз пештара ҳам бадтар мешавад. пас чӣ тавр ин зардаҷӯширо нест кунем? дар ошхонаи ҳамаи мо маҳсулотҳое ҳаст ки ин ҳолатро бартараф карда метавонанд. якум, оби минералии ишкорӣ мисли барҷомӣ. фақат аввал гази онро бароред. он кислотаро безарар ором мекунад. дуюм, банам. дар таркиби он моддаҳое ҳастанд ки зидди кислота кор мекунанд ва меъдаро ором месозанд. сеюм, каша бо овсянка,
ҳатман дар об тайёр карда шуда бошад. онҳо бо ширааш деворҳои сурхро даро мепӯшонад ва муҳофизат мекунад ва боз як сири дигар. як каф бодоми хом. равғанҳои бодом сӯзишро нағз мегиранд. агар инҳо ёрӣ надиҳанд, пас ба дорухона гузарем. гурӯҳи якум. антацидҳо мисли алмагел, маалокс ё гевискон. инҳо дастаи якум барои нест кардани зардаҷӯш ҳастанд. онҳо ҳамон кислотаи ба боло баромадаро мекушанд. масалан, гевискон дар болои меъда мисли як кафк меистад ва намемонад ки кислота ба боло гузарад. гурӯҳи дуюм. доруҳое мисли омепразол ё пантопразол. инҳо аллакай артиллерияи вазнин ҳастанд. онҳо намегузоранд ки кислотаи зиёд истеҳсол шавад. аммо ин доруҳоро танҳо бо маслиҳати духтур гиред, чунки барои ҳазми витаминҳо ба мо каме кислота лозим аст. кай бояд ҷиддӣ хавотир шуд? агар хӯрок фурӯ бурдан душвор шавад, агар бесабаб вазн партоед, агар шабҳо аз сӯзиши дил, яъне зардаҷӯшӣ бедор шавед ё саҳар овозатон гирифта бошад, дарҳол ба духтур муроҷиат кунед. ин нишонаи он аст ки кислота аллакай ба торҳои овозӣ расидааст. барои он ки ин мушкилро якбора ҳал кунед, чанд қоидаро риоя кунед. қоидаи 3 соат. то хоб рафтан 3 соат пеш хӯрок нахӯред. зери саратонро каме баландтар монед, яъне бо болишти баландар хоб кунед. хӯрокро кам кам вале тез тез хӯред ва муҳимтар аз ҳама аз муоина гузаред. танҳо ташхиси санҷиши меъда ё рӯда, яъне фиброгастродуоденоскопия нишон медиҳад ки дар даруни шумо чӣ гап аст. зардаҷӯшӣ ин танҳо як нороҳатии оддӣ нест. ин бонги хатари бадани шумост. худро эҳтиёт кунед ва ба организми худ гӯш диҳед. дар комментария нависед ки кадом хӯрок дар шумо бештар зардаҷӯширо бедор мекунад. то наворҳои оянда саломат бошед.